Suhbati imrӯzaи мо ба 30 солагии иҷлосияи таърихии сарнавиштсоз бахшида шудааст. Тоҷикистон дар ҳолати даргирӣ буд. Ду майдон озодӣ шаҳидон мештанд. дар он солҳои 92-91 мо дар душанбе зиндагӣ мекардем ва шоҳиди бевоситаи он ноорумӣ будем. экспонатҳои шуморо зада майда мекунад. ҳушёр шавед гуфт. Ваҳо мепурсидан матлуба ну что кого выбрали. дар рафти иҷлосия қонуну қарорҳои ҳаётан муҳим қабул карда шуд. иштирокчиёни иҷлосия худашон дар таърих номашон насб шуд. ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҳизби ормонии халқ аст. инҳо боварӣ надоштем ки дар муддати ҳамин кӯтоҳ 2-3 сол ҳамин роҳ сохта мешавад. сипоси бепоён ки барои мо ҳамаи қадар шароит муҳайё шудааст. Тоҷикистонро эҳтиёт кунед. ҷавонон меҳнат кунанд, заҳмат кашанд, обод кунанд ва пеш баранд.